салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. имрӯз ман саҳар кати ҳама хел как обычно пиёз бульон кардестам. Да, оилаамон беҳад навқ мебинам пиёз бульона. духтаро ҳами антижири гирифтагима дегам дар шаки дом. инами дега пакритиш сиёҳай, рости гап намефаҳми руғанам бичака уқа маълум нестай. неки хела руған чакидагӣ будай. вай кати тоза мекардам, симак кати вай кати серавно тоза хушрӯ намешид. хай дарунаш кага бишна тоза буду уқа гӯем вай набуд. неки камтара ками алюминиш вай шидаги буд. вай нигоҳ кунен антижир уқа фоида накардай, ина уқа гӯем тозаи хушрӯ накардай. оли бояд средствои дига ҳай бо вая гуфтам гирен. хаб кун бачаҷон. оли вая насиб иншааллоҳ ки бо ягон магазин даромадам ёфтам, мегирам ваям пробуд мекунам. ман ҳамиқа вай дорум гӯем оз нишонтон метиём. инаи антижири гирифтагимай фери ин намун сода гӯем вай пемалюкс барои амин дега ма бисёр пемалюксу вай кати мешум. баъд инаи барои плитаи сусу шуштан, барои ваннау, барои раковина, барои ҳама чӣ мешава гӯем универсалния ҳамиқа. дӯстони азиз, дар инҷа шавҳарам камтар майда чайда овардам бо барои рӯзгор. ширу ангуру банан, помидор бодорин гирифтан. байнаи йогурта хостам шумода нишон тиём. ҳама вақт пешаи чизера ки гирифтин пешаи хӯрдан ин шавҳарам нигоҳ накарда гирифтиян саросима. ман иҷа мебиёрам, ман мехонам составш чиай. да составш краситель кармин доштай. иҷа камераи ман нишон надодестай хушрӯ озима фонарикша кушам. ҳаракат мекунам шумода нишон тиём ҳамира агар ки шумода маълум боша. ҳамуҷада дар ай пеши қавзайку ай пеш инаму ҷои члик мамондам. анамуҷа краситель натуральный краситель карминай. анамин як намуд гӯем ваяй паразитае ки мумкин нестай гӯем хӯрданаш. вая обработка карда вай карда гӯем как краситель истифода мебаранд. ма да як канала едине общение ҳамуда ма дидагӣ будам ки гӯем вай аллергический реакция вызывать мекуна. яхел одам мумкин аллергия тиян ҳамин чиза хӯрда мақсад ҳар хел чизо танаошонда броя. барои ҳамин ман нигоҳ мекунам, аҳамият метиҳам. ман хе каналҳои бисёр подписатсия кардагим тамошо мекунам чӣ чиз ҳаромае, мақсад дар танае чӣ кадом чизаш навистагия чизеро ки ман ай ҳамун каналҳо лично дидагиам худам ҳамин чиза ман ҳаракат мекунам нахарам. ин шавҳарам нахонда гирифтиян чи йогуртое хе ҳастае ки ҳалолае, йогуртое ки бекрасителан гӯем да ягодни нестан. ин йогуртое ки гӯем олуча доранд, клубника доранд, ка чизо доранд, ё краситель доранд ҳама вақт. составҳошо нахонед. ман ира мусор мепартом. кӯдако да хеле чизо ма вообще наметиҳам, худмонам намехӯрем. ай вақте ки ман ҳамин канала гӯем подписатсия кардагим ман бисёр чизош бохабар шудам. дар бораи KFC ҳам гап задагиам, ман дар каналам сообщество мондагӣ будам. гӯем дар бораи ҳамин йогурти чудаам ҳастай ҳамин краситель кармин. вая именно дар ҳамун каналаш мондагӣ буд ки ай ҳамин йогурт ёфтем. ман дигар ҳамун йогурта баҳс кардам гӯем гирифтан хӯрдана. ман бисёр питьевоиша мегирифтам. инам хеле духтаро чизе ки ман медонам мехоҳам шумодам бифаҳмонам. шумоям донен ай ҳамин чизо дигар нагирен. ай ҳамин краситель кармин дора, баъд е 120 дора. ай ҳамин чизо нагирен ҳаракат карда. духтаро дар иҷа баъди обедай мо рафтестем нодира бояд барем вай пеши психиатр. психиатр бояд моя направление нависа барои врачебный комиссия. врачебный комиссия гузарем барои специальный садик. барои кӯдак гӯем специальный садик мондан бояд ки врачебный комиссия гузариву кӯдак табинан як бор ки мақсад гапзаниш сустай, фаҳмишаш камай. нами хеле чизош агар ки ҳамин кӯдак да боша
соображенияш кам боша, гӯем хушрӯ набоша, баъд врачебная комиссия уже те направление метия ПМПК, баъд ПМПК мери мегзарӣ, ай ПМПК баъд те коғаз метиҳанд ки шумо бояд мақсад специальный садик равед. Да специальный садик унҷа да психологай, логопедай, баъд бо кадом специалист буд, неврологай, ҳамуно заниматься мекунанд кӯдакати, гӯем кӯдака вай мекунанд, направит мекунанд, да гӯем фаҳмишаш нағз мешава ва ё чем обычный садик рафтан, ин кӯдак бояд специальный садик рава. Хайр агар ки очередмон тез биёя, кӯдака барвақттар ҳамин специальный садик роӣ мекунем. Агар ки очередмон наёя, ҳамин обычный садик рафтан мегира пака қати хоҳараш, қати апаш, обычный садик рафтан мегира, вай мекунем. Очередмона ждат када меистем то вая, то очереди унҷа омадан мона. Садикам дуромадам духтарома. Пеши заведующий дуромадам. Пагаҳо ё пагаҳои дигада рафта заявление менависам, уже тамом. Заявление менависам ва ё принимаат мекунанд кӯдакоя аякум, мумкин аяк моҳ уже метонем бурда, да ба фикрам аймин моҳи декабр уже кӯдакоя ба фикрам метонем монда. На духтаро омадам ма вақт медромозӣ, агар ки бага кӯдака биёр, ба мебиёрам кӯдака. Просто записаться кан ба кор, врачебная комиссия бояд записаться кунад. Возьмадром. Инҷа списка када додагӣ буд. Логопеди ҳамин больницара гузарен гуфта, сурдолог гузарен гуфт. Барои записаться када. Гузаштам. Аз медрома ка записаться мекунам. Ой, бахти. Духтаро вай кадак. Мне гуфти паспорта қати ҳамин сурдолог гузаштагӣ копия гуфт. Регистратура брат гуфт, онҷа копия када метам. Ози мерам копия када мебиёрам. Намедонам, ба фикрам ки кӯдака бо овардан дар кор. Я бор дига мебинам, намедонам. Хеле гуфт. Ози ба кадоме ка маслиҳат мекарда, баъд мегуфта ҷавоб шуд. Дӯстони азиз, направление додак. Короче, як адреса, и адреса врачебной комиссия намегзаштем. Дига адрес гуфт. Парфюмова, намедонам, короче, як адрес аёдам биромад. Ҳозир равам ҳамуҷа номер телефона записаться мекунам. Намедонам кай да записай. Унҷа врачебная комиссия мегзарем, баъд специальный садик, ай унҷа направление метиҳад. Не, площадка не оҷа больница рафтам. Дӯстони азиз, иҷа ма больница омадам. Больницаи взрослый. Аиҷа вай мегирам. Полисои кӯдакоя мегирам. Документошон вай кадаги будам. Падават кадаги будам ки полиси вай тия. Полиси карточка буромадагия ҳозир. Ба ин гуфт ки заодно гуфт полисои навтон тайёр мекунем гуфт, ҳам коғазӣ буд, ҳам дурнушта карточка. Барои ягон ҷо рафтан чӣ хеле удобния да карточка боша. Вай коғаз дара вай мешава, безеб мешава. Карта боша, биён ҳичи намешава да, сахтака ки хушрувай. Барои ҳамин ма вай мекунам. Оз медром мегирем, ҳамно тайёр шудагиам, телефон кадан имрӯз ки биёин гиред. Оз мегирем, баъд окулист мерем, окулист записаться кан дар кор барои ПМПК. Барои записаться кардан ПМПК, окулисту, дига специалисту ҳамаш ҳастай, то окулиста гузаштан дар кор мегзарем. Баъд насиб иншоаллоҳ мерем. Ма инҷа даромадем духтаро. Очередь будай. Инҷода барои кӯдакои майда китобчову, қаламу, альбому, ҳарчи будай.
такое ма овардаги нестим дадашкати яна арзиш айно полисомо сомгаз ина ама полисоя гирифтам карточка гуфтаги ма инам халият духтаро ой ай инам хали карточка метиян якум бор поликлиника мерай ами полисои калон ами бар нишон метия диюм бора баъд дига далши метавонӣ ки ҳамин карточка овқати рави кашлёк дамидозӣ тамом рафтан мегирӣ ино мақсад хонада меистанда дара безеб намешава ҳар дафъа ҳар ҷо бурдан гирӣ чхалак безеб мешава безеб шудагӣ буд барои ма алишон кадумо баъд карточка набудан ами хел коғазӣ будан ма карточка кадум да палнитимда вай оз як сумканда медозам ҳамашаё мерам записатсия мекунам вай чӣ гуфтаг буда ёдам буромад далши записатсия кун гуфт дӯстони азиз ина ин магазин омадам намедонам якум бора ин магазин омадам ози медурам чӣ магазин боша мир одежда и обувь буда инҷа як перчатка гирифтам деда шапкаҳои нафта ҳамада хуб шапка кунӣ зимистонда беҳтара саратон хунак намехӯра медонам шапка намезеда зани тоҷикда не ки барои саломатӣ ҳар ҳол шапка нағзай палтои зимистона кушода боша нодирда куртка гирифтамо ина палто нодирда куртка гирифтамо қаю калон нодирда куртка гирифтамо худмат перчатка гирифтам худумда баъд яда чиз дига худумда гирифтам боз намедонам ака нодир мошин дай наовардамша мебарам хона мепӯшонам агар ки нашава мега алиш мекунем инҷода ҳам хел калонай бовар кунем ҳам хел патинковой кроссовки чӯ базебак дора ҳам хел чизои хушрӯ вай тарафда гӯем якум этажда будай дуромадам аёҷа гирифтам ваёша аёҷа рафтум ҳамун чизои кӯдакада ям хушрӯ чизои кӯдака костюми кӯдака ҳамунҷа гирифтам ҳам хел калони хушрӯ ҳама чӣ дора ҳозир ман мерам кассир намоз хондистагӣ будай мегирам баъд мерам хона костюми хушрӯ палтои зимниёи хушрӯ надоштайда ин магазини тоҷико будай камераман шуда нози мерам духтарон ма гирифтам буромадам ази хона мерем беҳад магазини калон будай адресаш миникайти 71 улица духтарое ки тюменда ҳастем биёед ҳама чизои занона ҳама чизои даркорӣ ҳаста меёвед любой чиза
шапку, перчатку, чизои детский, чизои взрослый, ҳама чӣ дора ба нархҳои арзоне. Нархош им доступне. Метонем гирифта. Кшо рискун дара. Кшо айса рискун, кшо? Кшо айса рискун. О, шит. Омадем мо духтаро хона. Холосай гапки вай набудай. Маму специалисти мода дар кора вай набудай. Нозия хона мерем. Бачам вақти намоз шидаги. Маму набудай, ҳози мерем хона. Пагада гуфт биёен. Окулист на ёдам омад. Окулист набудай, на больничном будай, короче. Оливай ай больничный меомадай бар. Ма гуфтам ки модам хеле срочно дар кора. Гуфтам пага мерем ҳамон вай ки мора наблюдат мекунад гӯем. Доктор. Аммо менависам метия ки мақсад на учёти нестая, да, аммо учёти вай да окулиста на истадаги нестан, наместан гуфта. Мақсад вай мекунад. Аммо менависам метия да айҷои окулист. Аммо да пага дадаша ё ки май мерем мегирем я бора мерем ПНПК записаться мекунем. Рав. ПНПК записаться мекунем духтаро. Намедонам акунҷо да то моҳи январ гуфтеста ПНПК занг задам. Мега запис то моҳи январ ҳамхелия караши намедонам. Ой, худоя шукр. Хайли вай мекунем. Отойди. Записаться мекунем зарани ҳеҷ гап надора. Ак записки набоша дига чӣ кор када меша ҳеҷи. Тоқат мекунем то январа. Вози карантинаи ҳамхали на больничниан всё, короче. Просто так не дам. Як ҷо записаться кадан, як проблемата ҳал кунад. Проблемаи калоной. Хай бо пага рафтем. Бо чӣ гап шуд мегум тона. Ягон ягонш тайёр мекунем бегаҳда. Да. Да, иҷо чӣ кашол кардиам ака? Духтаро инами курткаи ман одирда гирифтум. Курткаи зимний, нархаш 2700 рубл. Качестваш мада маъқул шид. Беҳад бо одам зебакай. Оли пӯшонда мебинем бо. Не перчаткоя худам да гирифтум. Якта перчатка гирифтаги будам iFix Press. Калон да дастам. Иноя гирифтум. Перчатком ростикап чанд та дорум. Да деревня чанд боре ки мерафтем айдум мебромад. Ай кӯдакоям нагирифтам. Ай ҳаминҷа иёда гирифта будам. Худам да маҳаминҷа гирифтам ки мада калон буд. Акози чен дастам ай магазин гирифтум. Перчаткоя 300 рубл гирифтум. Курткая чӣ хале гуфтум 2700 рубл. Дар инҷа видеои имрӯзаи ба анҷом мерасонам дӯстони азиз. Хайр то видеоҳои оянда.